акнун идомаи сабқати паҳлавононро мебинем. дар вазни аз ҳама гарон ки шоҳҷоиза таъсис дода шудааст. паҳлавонони зиёд буданд аз ҷумҳуриҳои тоҷикистону эрону қирғизистону узбекистон. фирдавс насимов бо муҳсин исомиддинов нерӯсанҷӣ кард. аҳсанаш мегӯем хеле гӯштини хуб гирифт. муҳсин исомиддиновро дучори шикаст кард, ба ин марҳила омад. шариф назриев бо паҳлавони қирғизистонӣ рақобат кард ва баъдан ҳам дар мубориза бо яке аз паҳлавонони мо оламафрӯз ҳам ба осонӣ ғалабаро моли худ кард ва ба даври сеюм омад. як ҳаракати фирдавс насимов, бале садоқати бачаҳои кӯлобшаҳр хеле зиёд аст. инҳо ҳам таи чанд сол якҷо тамрин карданд таҳти роҳбарии мураббии Зариф Назриев. қадршиносӣ, эҳтиром, садоқат хеле волост. аммо дар майдон акнун ҳарчи аст рақобат бояд ҷиддитар бошад, чунки бародарӣ, дӯстӣ, муҳаббат акнун дар майдон боқӣ дар берун аз майдон боқӣ хоҳад монд. вале дар майдон қадр эҳтироми ҳариф муҳим аст. акнун инҳо ки ба ин давр омаданд дигар ҷои ақибнишинӣ нест ки дар як толор таҳти роҳбарии мураббӣ тамрин карданд. майдон аз далер. акнун руҷӯъ ба пеш. ман ин музаффарияти фирдавсро дар соли 2025 олитарин дастовард меҳисобам, ки 5 карат қаҳрамони ҷаҳон ки дар гӯштини кураш муҳсин исомиддинови ӯзбекистониро аз садди роҳи худ дур кард ва ба ин марҳила омад. ва шарифро медонем албатта ки ҳунарнамоиаш, як истеъдоди фавқулодааш дар майдонҳои бонуфуз берун аз тоҷикистон ҳам хеле хуб аст. узви мунтахаби гӯштингирии кишвар навакак рӯзҳои 22 23 феврал аниқтараш дар чемпионати мамлакат пирӯзӣ ба даст овард. чемпиони феълии мамлакат маҳсуб меёбад. ҳаракати фирдавс ҳам хубтар буд, аммо натиҷабахш нашуд. дақиқаи сеюм ҳам пушти сар шуд. ҳарду бародарон аз кӯлобшаҳранд. хеле муборизаашон ҳам хуб аст. ва имрӯз воқеан як фазои идона дар хорухшаҳри бостонӣ буд ростӣ, ки аз субҳи имрӯз барномаҳои идона, мусобиқаҳои мухталиф хеле зиёд баргузор карда шуданд ва мусобиқаи аввалини байналмилалӣ дар шаҳри хорух ҷараён дорад алон, ки паҳлавонони вазни гарон ҳоло дар марҳилаи ниманиҳоӣ қарор доранд. фирдавсу шариф ҳарду тарбиятгирандаи мактаби варзишии шаҳри кӯлоб. Зариф Назриев ибтидо мураббии ҳарду паҳлавон дониста мешавад. акнун вақти кам дар ихтиёр дорам. бо як имтиёзи бадан шариф оҳиста оҳиста ба пеш меравад. фирдавс як кӯшиши дигарро инҷо ҳам хост ки анҷом диҳад, муваффақ нашуд ва идомаи талош бале чӣ натиҷа медиҳад? огоҳӣ ба Шариф Назриев барои каме гӯшти нагирифтанаш. шариф имтиёз дорад. фикр мекунам барои ӯ вақт сипарӣ шавад беҳтар аст ки дар марҳилаи ниҳоӣ ё Шакармамад Мирмамадов ё Бегмурод Олтибоев ӯро интизор аст. агар ҳамин натиҷа боқӣ монад, ҳоло сонияҳои дигар ҳам ҳаст. дақиқаи охирин мардум ҳам бисёр ба як завқи баланд, ба садоқат ва эҳтиром ба ин варзиши суннатӣ таваҷҷуҳи алоҳида карданд, то ба охир моро ҳамроҳӣ намуданд. фазои варзишгоҳ воқеан фазои дона аст. имрӯз ҳам бо дасту дили гарм ҳам
حکومت ولایت مختار کوهستان بدخشان، حکومت شهر خوروغ و باز فدراسیون گشتینگیری تاجیکستان که در برگزاری این مسابقات کمیته کار با جوانان و ورزش بسیار هم دستورات شایسته را راه اندازی کردند که میدان خوروغ شهر واقعا قباییدا نداشت. ببینید فرهنگ مخلصی، خیلی فضای آرام و جالب و دیدنی. ثانیه های بشمار برای هر دو پهلوان باقی مانده است. فردوس رجوع میکند. شریف اکنون ایستادگی کرد، دانست و با صمیمیت هر دو پهلوان کلاب شهر دستفشاری کردند و با یک امتیازی گرفته شریف نظریف بعداً او موفق میگردد و به مرحله فینالی میرود. و چون گفتیم در خصوص یا شکر محمد میر محمدوف یا بگ مراد آلتیبایوف حریف شریف نظریف در مرحله نهایی خواهد شد.